деҳаи Нонҷемаз дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон. қариб аз ҳар оила камаш як кас дар муҳоҷирати корӣ ва асосан дар Русия аст. ҳарчанд онҳо дар шароиту сахту баъзан тоқатфарсо кору будубош доранд, қисме аз даромади худро ба волидайну ҳамсару фарзандон мефиристанд. сохтани роҳу кашидани хати об ва бунёди симхонаҳо дар деҳа низ бахше аз масъулиятҳои нонавиштаи онҳо будааст. 1 километр зиёдтар пиёдарах сохтем. айчи муҳоҷири миллатӣ 4 симхонаи санаториро таъмир кардем. қариб 2 километр зиёд ба ҳамазора об кашидем. дар умум ба гуфтаи раиси Нонҷемаз, барои ободии деҳаи онҳо мардум 1.5 миллион сомонӣ ба ҳисоби ҳозира беш аз $160,000 ҷамъ карданд. ба суоли он ки пул чӣ гуна харҷ шуд, Дустмурод Ёрматов гуфт дар заминаи WhatsApp гурӯҳи ҳамдеҳагонро доранд ва дар он ҷо ба мардум гузориш медиҳанд. ба ин монанд раисони баъзе аз шаҳру ноҳияҳо эътироф мекунанд ки саҳми муҳоҷирон барои ободии зодгоҳашон кам нест. муҳоҷирони корӣ аз ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон танҳо дар 6 моҳи аввали имсол аз хориҷа ба наздиконашон беш аз $3.5 миллион ва инчунин 480 миллион рубл фиристоданд. бахше аз ин пулҳо дар ободии хонаводар ва зодгоҳашон сарф шудааст. ҳар як муҳоҷир дар деҳаи худ чизе месозад ва чизе машғул аст. ман масалан димӯз як деҳа рафтем, бачаҳо сайт кушодагӣ ҳастанд, муроҷиат кардем. ҳар як муҳоҷире ки берун аз амун деҳа дар хориҷ аст, дар Федератсияи Россия ё Қозоқистон аст, 1000 сомонӣ барои ободии деҳаш сангузор аст. ҳар нафаре ки маблағ ворид мекунад ба оилаи худ, ин ободӣ аз дари хонаи худ сар мешавад, аз хонаҳои худ сар мекунад. яъне дар маҷмӯъ ҳар нафаре ки дари хонаи худа тоза озода мекунад, рангу бор мекунад, корҳои сохтмонию созандагие ки сурат гирифта истодааст, ҳамаи он сами бо сазо гузоштан дар ободии шаҳри Норак аст. ҳоло ба ҳисобҳои гуногун аз ҷумла омори ҷониби Русия бештар аз 1.5 миллион аҳолии Тоҷикистон дар ин кишвар кору иқомат доранд. бонки ҷаҳонӣ тобистони имсол саҳми пули муҳоҷирони кории тоҷикро дар пешбурди иқтисоди Тоҷикистон ҳамчунон муҳим хонд. таҳқиқи нави созмони байналмилалии муҳоҷират ҳам маълум кардааст, пуле ки муҳоҷирон ба оилаҳояшон дар Тоҷикистон мефиристанд, манбаи асосии даромади ин хонаводаҳо ба шумор меравад. вале мақомоти Тоҷикистон чанд сол боз омори дақиқи муҳоҷирон ва пули фиристодаи онҳоро намегӯянд.